токунун ин суханро нагуфтаам. Бори аввал аст ки мегӯям. пеш аз тамошои ин навор ба YouTube канали Аҳрори Channel подписатсия кунед, яъне обуначӣ шавед ва наворҳои зеботарину ҷолибтаринро аз YouTube канали Аҳрори Channel тамошо кунед ва зангӯлакро пахш кардан фаромӯш накунед. бинандагони азиз, ассалому алайкум мегӯем ба онҳое ки моро аз ҳар гӯшаву канори дунё тамошо мекунед ва хушҳол аз он ҳастем ки ба мо муяссар гардида шудааст ки наворҳои ҷолибтаринро баҳри шумо пешниҳод кунем. бинандагони азиз, аллакай омадани мо ба муассисаи давлати қасри ҷавонон оҳиста оҳиста анъана гардида истодааст. имрӯз мо омадем ба хотире ки лаҳзаҳои зеботарин, лаҳзаҳои аҷоибтарини барномаи консертии театр студияи Хандикамонро баҳри шумони азиз пешниҳод кунем. ман бояд қай намоям ки оҳиста оҳиста мардум ҷамъ омада истоданд ба хотире ки аз барномаи консертии театр студияи Хандикамон як лаззати маънавӣ бардоранд ва таъби хешро бодида намоянд. дӯстон, мо ҳам омадем бо як сару либоси куллан озод то ин ки як суҳбати озод карда бошем бо аъзоёни театр студияи Хандикамон. ҳоло бошад мо вориди толори муассисаи давлати қасри ҷавонон мешавем ва ба назди онҳо меравем ки тайёрияшон чӣ гуна аст ва бо кадом кайфият онҳо қарор доранд. меравем. бинандагони азиз, ба мо муяссар гардид ки мо бо яке аз кадрҳои нави театр студияи Хандикамон ҳамсуҳбат шавем. Фирдавс Раҳмонов. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум Маҳмудхон. монда набошед. Саломат бошед, саломат бошед. ҳиссиёту ҳаяҷонот чӣ гуна аст? зеро ман огаҳ ҳастам ки ин ҳамагӣ дуюмин баромади шумо дар театр студияи Хандикамон. ҳаяҷон албатта ҳаст. вақте ки дар саҳна баромад мекунӣ, ҳаяҷон албатта ҳаст, лекин мо бовар дорем ки имрӯз ба он нафароне ки ба тамошои ҳамин шоу барномаи имрӯзаи мо омода истоданд, як умуман шоу барномаи беҳтарину ҷаззоберо пешниҳод карда метавонем. беҳтарин. хуб, медонед, шуморо медонем ки дар радио баромад мекардед, гоҳ-гоҳ дар тӯю маъракаҳо. Чӣ гуна якбора шумо дар байни ҳаҷмнигорон баромад карда истодед? айни ҳол худи ман ӯзи таҳсил мекунам дар донишгоҳи давлати Хуҷанд аз рӯи ихтисоси санъати актёрӣ. Санъати актёрӣ. чун ҳамин ихтисосе ки ман интихоб кардам ба ҳамин чиз вобаста аст ва дар оянда ман фикр мекунам фаъолияти ман дар ҳамин ҷода идома меёбад ва ман хостам албатта хуб ба ҳамин гурӯҳ ҳамроҳ шавам. рости ҳамин баромадҳои театр студияи Хандикамонро аз вақте ки хурд будем тамошо мекардем, ҳавас мекардем, лекин ягон дар орзу умуман тасаввур ҳам накарда будам ки ман ба ҳамин гурӯҳ ҳамроҳ мешавам, баромад мекунам. хуб, модоме ки ҳамин касбро интихоб кардем, айни ҳол дар ҳамин гурӯҳ ҳастем ва кӯшиш карда истодем ки аз устодон албатта нозукиҳои ҳамин санъатро омӯхта каме бошад ҳам ба пеш қадамҳои устувор гузорем. саломат бошед. шуморо даъват карданд ба театр студияи Хандикамон ё ин ки шумо худатон омадед ки маро аъзо кунед ба ҳамин театр студия? чӣ гуна? не, дар аввал бо умуман бо тавсияи дӯстон гӯем ҳам мешавад. ман худам таклиф додам ки ман ба ҳамин гурӯҳ пайваст шавам. яъне шумо худатон ба назди муқимҷо Абдулфатов омадед? Хуб, чӣ гуфтед ва баъдан он нафар чӣ гуфта? маънамат. хуб, гуфтугӯи мо ин гуна буд. вақте ки ман омадам, ба ман чанд миқдор маош медиҳед? не, якумин савол ҳамин буд. баъд аз ин умуман шарту шароитҳои кор ва он маҳорате ки мо доштем, умуман аз якумин рӯз ба ман гуфтанд ҳамин корт, ту бояд ҳамин кортро ба ман фурӯшӣ, бале савдогарӣ кунӣ. якумин гуфтугӯи мо, якумин умуман муоширати мо бо устод Муқимҷон Абдулфатоев ана ҳамин гуна буд ва ман фикр мекунам ана ҳамун кортро каме бошад ҳам фурӯхта тавонистам ки ба ҳамин гурӯҳ ҳамроҳ шудем ва имрӯз дар ҳамин гурӯҳ фаъолият дорем. маош мегиред ё не? маош? бале. чанд миқдор? миллион дирам. мегӯм гирам. саломат бошед. Раҳмат. муваффақият хоҳон ҳастем ва таманно мекунам ки бигзор муваффақтарин санъаткор, ҳунарманд бошед. Assalomu alaykum. Чи ба ҳама мумкину, мама мумкин нест. Kalk nezeyim, terfiye Dasti o. chap kiti avval, sonra dasti rost kiti. Dasti rost kiti. Shishta qarsak. Shashta qarsak qashni. Son bu bir meslek. Sami yakın mani rifat Ebro'yu. Az xudi danvara.
шуморо хушомадид мегӯям ба барномаи театр студияи хандинкамон. тамоми мухлисони ҳаҷву ханда ки имрӯз бо баъзе сабабҳо дар инҷо ҳузур наdoранду лекин моро тамошо доранд гуфтанӣ ҳастам ки маҳмудхон аҳрорӣ як навгоние ҷорӣ кардааст. дар ҳама барномаҳои консертии тамоми санъаткорон як меҳмон мегардад ки ин ҳам бениҳоят нуран алонур аст. зеро бовар кунед агар вақте ки шумо мебиёед боз масъулиятнокии мо дучанд мегардад. зеро як дар толор як агар 600-700 нафар бошад дар тамошобин ман медонам ки миллионҳо нафар тамошо мекунанд. хуб гуфтанӣ ҳастам ки имрӯз мо бахшида ба наврӯзи оламафрӯз ва ҳам ба рӯзи ҳаҷву ханда ана ҳамин барномаро таҳия намудем ва омодаи гӯем ки омода кардем барои намоиш. Малаш. Хуб, чанд муддат омодагӣ дидед дар ин барномаи консерти? Як моҳу 27 рӯз. Як моҳу 27 Қариб ду моҳ. Имрӯз дар саҳна кадрҳои нав ҳам баромад мекунанд. бале ҳунармандони нав ки мо тариқи кастинги озмун аз шаҳри Конибодон, Панҷакент, баъдан аз худи Хуҷанд пайдо намудем, гӯем ман мешудам пайдо намудем ин истеъдодҳоро ва гумон мекунам ки имрӯз онҳо як баромад мекунанд ва ба дили анамин тамошобини шаҳри Хуҷанд як роҳ меёбанд. Хуб, кор кардан бо онҳо мушкил нест, чун кадрҳои нав аст. бале ҳар як кор душвории худаша дорад, лекин ана ҳамин рӯз агар тамошобин ба писанд оиду қарсакҳо зеро баланд шаванду хандаҳо зиёд шавад, анамин мондашавиҳои ман мебарояду ман хурсанд мешавам. Хуб, ба фикри шумо онҳо ҳам метавонанд мисли кадрҳои қаблии театр студияи Хандинкамон ба дили мардум ҷой шаванд? бале Аҳрорхон, ҳар як чиз масалан гирем оғоз дорад да ва бинобар ҳамин онҳо низ ҳамин хел ранги ҳаминҳо буданд, лекин тариқи солҳо сайқал ёфтанд, онҳо назди мардума бисёртар баромаданд ва ана ҳамин хел чун мардум ҳама шунохт. ва имрӯз ман он рӯзе дур нест ки маҳз ана ҳамин ҳунармандони моро низ мардум ба як айвончаи дилаш чодар зада нишинанд инҳою ҷойгир шаванд. Нагуфта намонем ки як духтарчаи майдаҳак манижаи Саид Мурод ки худ аз ноҳияи Данғара аст, вай нафарро низ ман гирифта инҷо омадам, ҳамҷусаи гӯем Қаҳрамонҷон. Қаҳрамон худаш тоқиқ накашад гуфта ман гирифта омадам ва гумон мекунам ки як ҷуфти хеле муносиби саҳнавӣ мебарад. Саҳнавӣ, чун қаҳрамони мо оиладор аст, ҷуфти муносиби саҳнавӣ мебарад. умедворам ҳастем ки барномаи консерти имрӯза ба қалбҳои мардум ҷой мегирад. албатта мо низ умед дорем ба ин ва гумон мекунам ки мардуме ки имрӯз наомад каме пушаймон ҳам хоҳад шуд, зеро аз наздик дидани ин як чизе ки мо инҷо тайёр кардем боз як кайфияти дигаре дошт. бобати арзиши чиптаи даромад гӯем ин бо иҷоза биёйтон ва баҳои гӯйтон инҷо ба ҷои нозукаш ба омадем ҷои дар корӣ мегӯянд. ин бо иҷозаи худатон нархгузорӣ карда мешавад ё ин ки дигар масъулон ҳастанд? мо ба масъулоне ҳастанд ки масалан гирем ана ҳамин чизҳо ҳамаш чика танзим карда мешавад ва чун театри студияи Хандинкамон муассисаи давлатӣ аст. ҳар он корхонаҳои давлатие ки масалан гирем чие ки онҳо қоида ва қонун доранд, театри студияи мо низ ҳамин чиза дорад. ин яъне ки чӣ гӯям як мағозачаи майда ки муқимҷон нестем. ин як муассисаи давлатӣ аст ки фаъолият дорад ва ҳисоботи эҷодӣ медиҳад, ҳисоботи чӣ маблағҳоро медиҳад. маош мегиранд. албатта маош мегиранд. албатта. Хоб дар баробари он вақте ки барномаи консерти пешкаши омма мегардад, маблағҳои иловагӣ ҳам мегиранд ё ин ки не? не, акун нигоҳ кунед да, агар ҳозир мо сафарҳои ҳунаромон нағз анҷом ёбад ва тамошобин пазироӣ кунад, тамошобини зиёде агар ба толори мо ворид гардад, ман албатта ба ҳайси гӯем мукофотпулӣ гӯем ана ҳамин чиз мо ҳунармандонро як чӣ мекунем, сарфароз мекунем. Ташаккур. Бобати номгузории консерти имрӯза кам чақчақ аз ҳар ҷо. аз ҳар ҷо. рӯҳашон шоду хонаи охирчон обод бод устоди мо Абдураҳим Неъматов, ҳунарманди халқӣ. он нафар барномае доштанд ки кам чақчақ аз ҳар ҷой ва барои боз ҳам поси хотири анамин як бузурги ҳаҷв тоҷик яке аз устодони мо гуфтем ки анамин хел номгузорӣ мекунем. барномаи имрӯзаи мо таҳти унвони кам чақчақ аз ҳар ҷо тақдими шумост. ҳаҷвнигори шинохта дорандаи медали хизмат
مرتی شایسته ба қавли баъзеҳо падари хандин камон مقیم جان عبدالفتاح бо ҳунарманди нотакрору соҳибзавқ манижаи саид мурод. ассалому алайкум дӯстони азиз. меҳр дар дил аз каломи дӯстӣ сар мешавад, гар сухан аз сидқ бошад шаҳду шаккар мешавад. ман байни шумо баистам. ҳамин байни дута одами яхкалаба истӣ мегӯянд ки орзуят ҳамааш ҷомеа амал мепӯшад. имрӯз ман орзу дорам, чун орзуи деринаи мо низ ҳамин буд ки як ҳайати бениҳоят олиҷаноби театр студияи хандин камонро созмон диҳем ва имрӯз ҳамин тавр ҳам шуд. ассалому алайкум. Салом алейкум Маҳмудхон. Акои азиз монда набошед. Саломат бошед. хуб, мебинем ки тараддудҳо дар авҷ. ман умедворам ҳастам ки имрӯз аз ҷониби шумо як ҳунарнамоии аҷоиб пешниҳод мешавад. ҳунарнамоиҳои аҷоиб пешниҳод мешавад. албатта ман бовари комил дорам ки Маҳмудхон ҳамин мухлисоне ки механдем гуфта омадагӣ таъби хуш катиб ронда мебурам. ман ҳам тарафдор ҳастам. як саволи аҷоиб пешниҳод кунам. Майлаш чӣ бане? бисёр нафаро аз театр студияи хандин камон рафта истоданд. шумо чаро нарафта истодед? сабабаш дар чи? кай бимерид аз ин театр? аз ин театр кай ин театр равад ман сони меравам. беҳтарин ҷавоб. не, албатта шӯхӣ карда истодем. бигзор ки шумо дар анамин театр монед ва тавониста бошед ки баҳри мухлисони театр студияи хандин камон ҳунарнамоиҳои аҷоибро пешниҳод кунед. албатта. хуб, шудааст ҳолатҳое ки ягон образро ба шумо пешниҳод карданд муқимҷо абдулфатоҳу шумо рад карда бошед ё маҷбуран иҷро кардед? ҳамин гуна ҳолатҳо буданд? рости гап аз ҷониби устод як чанд ролҳо пешниҳод шудагӣ, не ки ягон бор ман рад кардагӣ нестам. ман ҳаракат кардагӣ, ман азоб кашида, мисол устод ҳамаш ин заҳматҳои устод ёд медиҳанд, мо буромада худо нақс бозӣ мекунем. ҳамон кадом нақше ки устод мо бисупордагӣ мо хаяку таъриф намекунем, сари баланд кити бозӣ кардагӣ. саҳначаи аввалини мо меҳмон атои худост. бигзор ба хонаи ҳамаи мо шумо меҳмон бошад. майсара гулсара маҳмад гулсара. кадом майсара? 30 сол зиндагӣ кардем. ман гулсараман. дилам базадид майсара гуфта. ҳамиқа тайёр кардам. ман меҳмонатон мебиёд гуфта. чорпа бери. гулсараҷон асташ бигирим агар гӯш кунӣ. инҷа бидак бор инҷа истрафисти. توبه کردم خدا فقط شما ضیافت میکنید چون محو یک بار خانه‌اش به شما دعوت نمی‌کنه آبی یک بار من گوش کن من گوش نمی‌کنم مایسر تو رفته گوش کن من گلسره شما براکویچ رئیس کارخانه ما مایدیک نی این مایدیک نگو و یا رئیس کارخانه و یا با قریبی نفقه میبرم زنه نفقه برم خدا خواهد و یا عبالو چیزی میپرسد شما براکویچ یکون نامزدی ارزنده هستی جای شما با رئیس شود کارخانه و انا سونی دیدی که شما براکشم دانه پر کرده فخری جان و کوی خودم نامزدی ارزنده همون جای من موندن گریتون میگن سونی دیدی که شوهرت رئیس یک کارخانه کلان یک کارخانه تکدن انا تو کوچه برای همه چپستان زنی رئیس آنداست اختی من زنی رئیس زنی رئیس بشی ماشین که دی شوی اسم حاضی تو زنی رئیس نه حاضی تو یا بلو کرد دلی رئیسه یا دلی من افتی که باید نشی خوشور بود شد
Komşu. Şorba birlikte suda. Şorba Ha, birlikte şurada. suda. Ha. Hammash tayyor. Kadang kita malah kita boleh boyatkan dari bungkus. Kalau mampu ya kan, mau kabar? Baru ini sudah sampai sih. Rahmat, zina bache, fakat aziz, zina bache. Ey Xudo, ey Xudo, ey Xudo. Rahmat. ниҳоятан ҷуфти саҳнавии шумо омаданай? бале бале ҳамина ман мегуфтагӣ будам шумо аллакай қайд карда гузаштед. Аҳа. Ман як ҷуфти муносиби худамро дар ин саҳна дар ин театр пайдо кардам. фақат дар саҳна? оянда дар ҳаёт худо хоҳад насиб бошад агар. шумо ҷуфти ҳаётӣ доридам ба фикрам? ҷуфти ҳаётӣ дорам, албатта ҳамсари меҳрубон дорам. Хуб. дута фарзанд дорам, дута духтарчаи гулрӯяк гулрӯяк духтарчаи фарзандаи азиз дорам. беҳтарин. қаҳрамонҷон ёров буданд ки бо мо ҳамсӯҳбат шуданд. мо ба шумо муваффақиятҳои беназирро хоҳон ҳастем акои азиз. саломат бошед, як бор дигар Саломат хуш омадед ба ин даргоҳи мо, ба ин толори мо. Tu bayni hamyonda kalom. Och nigah kunim emri bi tu a? Tu armiya baraf, joyi hamin kor ba. Oma xizmat keragi. Nabashad zam gir. O seta bachamayı. Nabashad bachoyi yoshga chikor mekuni tu injanda. Ha? Bozi kerang. Peshonam kim urummo. Gosh kuni. Dashdan amata. Dada, mau jang ne? Ije vaqtda mehmon omadiga. Xush omadasiz. Zabonashib gum keragi. Ha, zabonash neysina. Ye ye. Hamin xuddi hamin tarafoy avlodoyam lutfi ba qissos kiyami. Ai cosa buona. Vodeta. Lutfi nisso, na yeta? Lutfiniso, moja mama, Lutfiniso. Ha? Sego tost? این بچه لطفی این پدنالت 18 سال پیش گمشتگی بوده این صفت داری خر دکه محاله بچه ها چند اینجا توجیکی شد دادا. باز توجیکی شد نه؟ Где твой инсаф? Я вас не понимаю. 1-8 на куда? Муря! Канта фиала ваша сила. Руша я был. Он сильно на ветер, он это вот на дулан, он это законского. Парижа! И факта! Мой брат тоже умер, что ли? Хорошо. Ey Xudoy. Fahmi. Diga دیگه چیزاش مدرگی نکنه. آکیمه بسته سبک شد. Женщина брата легкий нога. Махала лана. Женщина моего брата? А где он сейчас? Это Надига Махала. Мне говорят, я вас не понимаю. Где моя мама похоронена? Мне говорят, мама? Эй, соски. Моя мама, где похоронена? Мой брат. Могилу покажите, могилу. И кому это баланты? Сам посмотри, не были кофе. Вы красавчики, что, грустные, это нормально? Хони мои шмоки.
Как моя мама умерла? Моя мама умерла. Хорошо. Тебе говорю, мана худамам розы гирит хама чиза. Шумо бувам ба нигоҳ каред. манежаи балҷумон бошад маротибаи дуюм аст ки дар театр студияи хандин камон баромад карда истода. Ассалому алайкум. Ассалому алайкум. хоб ҳиссиёту ҳаяҷоно чӣ гуна аст? монда набошед. Раҳмат, ҳиссиёт нест ва стресс нест, нормали ҳамаст. хоб шумо чӣ боис гардид ки шумо ҳам пайваст шудед ба театр студияи хандин камон? Ман бо устод Акои Муқимҷон тариқи шабакаи интернетӣ шинос шудам. хоб Ба онҳо гуфтам шабакаи иҷтимоӣ кадом? фейсбук, инстаграм? фейсбук шинос шудам ва аз устод хоҳиш кардам ки манам вай кунам. гиран устод розӣ шудам. дар театр студияи хандин камон ҳозир ҳунарманд кор кардам. беҳтарин. то ҷое ки ман иттилоъ дорам шумо аз Данғара ҳастед, дуруст? хоб имрӯз зисту зиндагонии шумо дар Хуҷанд ё вақтҳои консерт омада меред? муваққатан вақте ки консерт ҳаст мебиём, пасон боз ба Данғара, чунки дар Данғара ман фаъолият дорам. чӣ фаъолият? ҳам аз вай гирем, ҳам донишҷӯ ҳастам. донишҷӯи курси чорум. курси чорум. ихтисос? андоз ва андозбандӣ, факултати иқтисодӣ. хоб майдаш андоз ва андозбандӣ гуфта одамро хавотир кардед? Не, ман шуморо налогатон ҳисоб намекунам. ҳисоб намекунед? хайрият, раҳмати калон. аз ин қабл бо санъат ягон алоқамандӣ доштед шумо? Не, тамоман вай надоштам, алоқамандӣ надоштам. ин хел гӯям тамоман духтари дигар будам. то вақте ки бо устод шинос шудам, зиндагиам тамоман ранги дигар гирифт. беҳтарин. хоб баъди оне ки як клиптарона, як мюзик видео манзури омма гардид дар шаҳри Хуҷанд, ё гӯем онҳое ки анамин наворро диданд, шуморо ҳамсари қаҳрамон ёров фикр карда истоданд. ман шумо чӣ гуна қабул кардед ҳамин овозаҳоро? овозаҳо албатта ки дар вилояти Хатман, дар Данғарам инҳо ҳастанд. ин овозаҳо то он ҷо ҳам рафтааст? бале, онҷа даҷи хонаводаамон вай кардан, ҳайрон шуданд. ман ба вайо нагуфтам ки ҳамин хел клип аст. яке дидам вай гуфтам манежа чӣ гап вай? ту фикр карди вай? бисёр хешавандонам фикр кардан, қаҳрамонро гирифтам. бо шукри худо қати қаҳрамон оила доштем. баъд оқибат фаҳмидам ки ин ҳама як клип аст. дар Данғарам хеле овозаҳо баъзе манам зани қаҳрамон омад мегӯям. Vay, kaç sanat komaz sanat vay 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 vay. Hani dedi o? Toğlaşma gardım. Oy, hudi hudama ha? Hey, to bakalım. Asalca? Nomima kahramoni Yozolda Rahmatullah. Adını ismi? Номиман манежа. О, Kahraman. اینجا پاسپورت استولمی تست قبض بکنه. Hayır, oldu, қаҳрамон. Labay, hame zaboji aki kahraman gufte ki tona akatona to saçlik çekadi xudam. Assalomu alaykum do'stlar aziz, har yaka shumono xush omaded bugun ba bazmi xonadoshoyi Shahrumahi imshaba Qahramonjon nomodida ku vaqti bo az viloyati So'g'd va arosi nozanin Manijaxon az xudi nohiyai Danғара. Samsina balat baroma Sultan,
داماد و بخت میخوام. عروس و داماد من اینجانده من عروس و داماد یهومی. ها چیگه بوده اکا جان میبخشید احسان ابراهیمی توی وایران کداسی شما میبخشید پدر مادر به نزد خود بر از جای روی خود بگذارید خیلی خانه دار میشه داماد کنی همه تو جمعی کرسی داماد این من داماد ها همه خیلی نشینی نکو یا را خودتون نکی این اولین بار اومد شما اگر اشتباه نکنم اولین خب حسیات و هیجانات چگونه و تاثیرات شما از برآمد امروزه من میدونید از کودکی بسیار حج و شوق زیاد داشتم لیکن یک نیتم جامعه عمل پوشید گویم اشتباه نمی شود خب درباره هیجان باشد هیجان بسیار بود روز نمیکنم ترسیدم هم کمک چی که نباشد ولایت خوجند قصر جوانان فکر کردم خیلی که همش ناز گذشت خدا بشکر این از نظر شما همینطور از نظر خودم برای خودم باز بینندگان خوبتر و بهتر بها دادن من مشکل شما رو میدونم که در تئاتر سالهاست که نقش میآفرید ولی در صحنه حجو اولین مرتبه است مشکل فرقیت چی است از فرقیت تئاتر نقش‌های عادیتون از اون نقش‌هایی که شما در تئاتر میآفریدید فرقیتش اینجا آزادانه ایمپروویزاسیا خب خیلی سناریو строги نیست مثال و تئاتر فرقیتش همین اینجا ایمپروویزاسیا بسیار آزادانه کاربست میکنید خب نسبت همراه شدن شما با این تئاتر اگر ما حرف زنیم شما خودتون پیشنهاد کردید یا اینکه مقیم جان عبدالفتاحیف با شما پیشنهاد کردن مقیم جان عبدالفتاحیف برای چی محض با شما پیشنهاد کرده باشند نمیدونم چگونه صورت گرفتین در کجا پیشنهاد در خانه بودم خب با گفته خودم یانباش کردشتگی بودم بعد زنگ شد خب برداشتم السلام نازنین جرازات شما هستید بله من که در توی مرکانی کار میکنم در 3 زبان در شهر کنی بودم من گفتم که خیلی یگان کلینت با توی زنگ اساس خرسند شده ها خرسند شدم من گفتم که ها اکو گپ زنید من گفتن که مقیم جان عبدالفتاحیف من گفتن که من عجام خستم گفتم که آی چی میگم این حاجب نگار شناخته جمهوری تاجیکستان اکو چی گم پگاه خوجان اومده میتونید ساعت 8 سحر پیش همی اوستا قصر جوانان بود این ماهی آخری ینوری سال 2021 همین سال خب بعد مایلش گفتم نمیدونم خیلی دلم مایلش گفت بعد خستم اومدم واخوردیم با اکتورها با هنرمندان با مقیم جان عبدالفتاحیف صحبت کردیم بعد گفتن که یک تا رول دادن که همین نقشه بیت حاضر می آفریم هر دوم оказывается он меня проверял تفتیش بعد کرده همسر رو شوهر شدیم سراز همین 10-15 minut شد اومده بودم صحبت کردیم و نقش گفتم مایلش گفتم رومال دادن فرتو دادن کرتا دادن برایت گفتم برآمدم نمیدونم پسند اومد می گفتن که پاسپورتتون کتی دید مشوی کار بمیگیرم مبارک باشد میگیم تمنا میکنیم که بگذار مز در انمی تئاتر استودیوی خانی کمال شما سالیانی سال فعالیت برید ساخته مال رکوتر با تلویزیون آقای صاحبی بودنش تو 15 سال شد اما اینجا حرفی که پایین میفتگی یه باید پیشینی من شد خموش ما سم بکنه گپ زنیم امین تمپیری پچ مرده بیدندان من خانه پرمون آفت بابا این خیلی نگو یک چهار یک تا فرار چی بزن یک خوبه جان اما آمده دندان کاشم ریزت ایلای مکن آمین من نگو گفتی یک را دو هم یک را من نگو گفتی هر ساعتی 5 به من خسته کوچه رو بودم من همین مانیکیور که من کوچه رو پدی کوره دست رحمانم سکیه جان یا چه بیا این رسد کنو دم همی جانده نی یختا تو آقا یخته بزنم میمونی همین دست دار بیا کار بکنم من دفتر بیدیم یخته بزنم سکیه جان این بکنم سکیه و انسان دید ما بازم بر روی گام میدیم اونجا چونی خوب سکیه جان پس ندیه تومت نکن تومت خوشی کارو نکن فهمیدی و شما یکو ایسپو دارید که در حقیقت همین نفر رو انگشترین شما رو دزدیدن دارم من همراه خودم دلیلم هم آورده من
دلیل کی میگردم این مردک بازی دلیل این شاهید دوتشو شاهید برای گواه سه تا گواهی دین شاهید منش ما شاهید رو به سر دوام نکنیم مرحبا مردکاشو میبین پولش کی بدونید همون توز رفته گرید رفته نه بیا که پاک نشکنم اصلا دید من اینجا با شد نکی شرنگه دادا جان یخت شرط مای من دختری دادا همین خانمو هرکو حولی ما اما بینکش خشتی پختگی و جدا کرمیتی من نه بیان شرط بگو شد خدا این پخش مستقیم است که همه دویم شرطم دیگو طبق جدا چی خواهم پخته میخورم خدا اپو جدا کنه سیام شرط بگو سیامش همون خلدیلیک این طرف دیوال رو خس میکند و خس کرد نمیتونه ولی ایستد بستگی سیمین شده که دارتگی گوش کن بچه داداش یک قدم پیش ببرو بچه جانی داده مرد باش خروس چوچی داده مرد باش تلی حاضر همه شرطش من گوش کردم نسکری یک فرارید مرد چی؟ همش به من روزی دادا جان فردید بی بریداتل دیوالم کرمیتی هم دیگه تاوقم چی کدام دیوار کرمیتی؟ اما با این دیوال کرمیتی هم همچنین چون که چلز مای پروپ دامتگی نمیگیرم میگیرم حاضر طلاق میتی هم اینجا تماشا بینون در برنامه نیک اویله هوی جوان اویله هوی نفرانی کلان سولیس و ایران شده ایسا دست اومش رو تماشا میکنیم تو هم گوش کن پیش ببرو یک کن بردیدم پیش ببرو مرد که طلاق شد پیش ببرو تو هم از همین روز عبارتن خانه شوهرت به میروی چوش رسیانده گوش کن اما خانه شوهرت رفته شوهرت تلفن میکنه عرصی میبیا باید بیاد یه ها گوشته میمونه دوستانی عزیز برنامه ما به شما پسند آمد سلامت باشید دوستان اینجا ما برنامه رو به فرجامش رسیدیم به همه شما خانوادگی خاطر جمعی و لبان پر از خنده را آرزو داریم خندین کمان دایم در همراهی شما است و дойм дар хизмати шумост. бинандагони азизу арҷуманд ниҳоятан толори муассисаи давлатии қасри ҷавононам холӣ гардид. Ин аз он шаҳодат медиҳад ки барномаи консертии театр студияи хандин камон ба поён расид, яъне ба гуфти гапо адо шуд. хуб дӯстон, мо дар анҷоми пешниҳоди анҳамин наворҳои ҷолиб ба ҳамаи шумо муваффақиятҳои беназиро хоҳон ҳастем. Ташаккур мегӯем ба шумое ки моро аз он тарафи экран ҳамроҳӣ кардед. Албатта дар анҷоми суханронии хеш ман ба театр студияи хандин камон муваффақиятҳои беназиро хоҳон ҳастам ва бигзор тавониста бошанд ки баҳри хушҳоливу хушнудии шумоён ҳаҷвҳои асил ва ҳаҷвҳои ҳаққониро пешниҳод намоянд. боқӣ тансиятӣ мехоҳем.